ҳами душанбе чӣ территория дора ҳамашама сёмка мекунам мепартам ва берун ай душанбе ҳаракат мекунем ки буроем. Мо қатъи урусо контакт ёфтестем як хел тоҷикои мо боша аму дизлайк амонку корои кардестиян ки ҳами канали мо мақсад барҳам ёва анай қадара остин калта футболка каданем мақсад ки ҳами универсалне гуфта шумо чӣ мефаҳмед дар комментария бинависен мисли GTA 5 ва дигар намуд бозиҳо. Салом алайкум ба тамоми подписчикои канали UGP ҷавлон ҳама каса тенҷе бародаро. Хоб би видеои имрӯзаи мо оиди се тема мешавад, се қисме ки ман тақсим кардагим нашёд ҳаму районое ки шумо гуфтестен мақсад 33 65 Шоҳмансур гирди ҳами душанбе кати бародаро оиди ҳаме мо насиб карда боша ай пагаи дига сар мекунем барои он ки пагоҳ ма камтарак кору бори давлатим бисёртарай ҳамура ҷобаҷо мекунем. Баъд бародаро ма аялав ваъда додум гуфтагим ҳар як одамда ҳар як подписчики канал буда мақсад ки ҳамун территорияе ки шумо навистестен ҳамаи ҳамура ма ба навор гирифта дар канал мемонам шумо ба ҳазур метавонед тамошош кунед. Барои ҳамун комментария да бародаро хайр нависе ман хондестам ҳамаша ҳама комментарияра ман мехонам но шумо доне уже баъди ҳамин видео ки мақсад ҳамин душанбе чӣ территорияе дора ҳамаша ман сёмка мекунам мепартам ва берун ай душанбе ҳам ҳаракат мекунем ки буроем. Хуб дуюм темаи мо бародаро абзори футбол. Қариб тӯли як ҳафта ҳамин ҳафтаи гузашта мо абзори футбол кардем ва ҳамун кор мада бениҳоят маъқул шуд, лекин дар комментария бародаро хеле гапора нанависе факт далелиш кати агар доказат карда тоне марҳамат буроен. Неки ма ду блогер кати шинос шудагим, ду блогере ки якташ ай Казаняй, якташ ай Калининградай, Александр Тахтаров ва Тимур Калимулин. Ма перепискома мемонам оле шумо тамошо мекунед ва мехонед ма ҳамун одамода буромада мақсад ӯ профессиональный обзор футбола мекунанд, худшон специалистанд ва ҳамин сфераи блогерда шахсан Александр Тахтаров кору бориш ҳами ютуб катияй ва ма ҳамун одам да навистам ки бародар ман дар душанбе ҳамроҳи тувори ҳамқали абзор футбола мекунам. Мумкина видеои тира гирифта дар канали худам ба забони тоҷикӣ тарҷумааш кунем, мақсад рекламоша мегирам, рекламои худ ма мемонам. Культурна муроҷиат кардем, ҳамун одам культурна мода ҷавоб дод. Гуфт ман хурсандам, шодам, подписчики ман дар канали ҳарчун подписатсия кардагим подписчики каналшонам. Гуфт ман хеле хурсандам ки подписчик кардӣ, ман чахчах кардистам ва ман ягон хезид нестам, жалоб роӣ намекунам. Ба ҳазур бародар биги гуфт кору борта пеш бар. Анаки мақсади ма чияй мо қатъи урусо контакт ёфтестем як хел тоҷикои мо боша шахсан блогеро ҳам бигем хато намекунем ҳамун подписчики мо 12 блогере ки ҳамун дизлайк амонку анаму кароче медроен комментарио да як чизое менависен бо як хелш ҳастай мақсад мега ки шумо айба намедонен, шумо я худо биген я изо бикашен я икне я вайкне. Аки бародаро ма чӣ гуфтанем мо қатъи урусо контакт ёфтем не ки шумо як чиза фикр кунем ки бародари тоҷики худмон мусалмонай мақсад мусулмоне на алҳамдулилло ҳамаи мо мусулмонем айдин бохабарем не ки тоҷики худтона пешпоӣ метиҳен ҳамун одаме ки дар душанбе тема кардестай ютуба пеш бурдестай не ки берун ай душанбе ҳастанд шахсое ки ма номшона гирифтанӣ нестам не ки я намуд даводаве мекунанд я намуд корои кардесиян ки ҳамин канали мо мақсад барҳам ёва не ки ма бо мегунтона да ӯ комментария да ӯ чизо ҳаракат накуне ӯ чизо мора ӯ комментария ӯ гапу чапо мора пешпоӣ наметияву ва желанияи морам намекуша ма бо мегунтона анай қадара
остин калта футболка каданем мақсад ки гармӣ омадеста ай пеш мехом тана битаспада тобистон барои ҳамо 100%. Анаки сеюм қисми мо бародаро оиди универсальный канал ай. Канали универсальный. Ами универсальный гуфта шумо чӣ мефаҳмед? Дар комментария бинависен. Одаме ки мефаҳмидаги хай 100% мефаҳма. Одаме ки намефаҳма мо барои ҳамо видео кардестем. UGP ҷавлонч хеле ки шумо медонед шахсани канали реп ай. Бисёртар мо мавзӯъ дар бораи реп мепартоем. Не ки ай сабабе ки мо як сферамон футбол ай, як сферамон мақсад реп ай, як сфераи дигармон телекоммуникатсия, техника ва технология. Чизе ки мо метонем ҳамура мақсад сиёмка када ҳаму мавзӯъра пеш мебарем. Барои ҳамо ҳами канала як подписчики мо ҳам навис ки ака каналта универсальный ки 100% мешава. Барои ҳамо ма иҷаидами як контент часпидани нестам. Ада ҳама любой контент ами чӣ контенти ҳаста интересни боша ҳамура ма мепартом. Барои ҳамо ира туғри фаҳмидан дар курай. Хуб, дар охир чӣ гуфтанем? Иҷа як подписчики каналмон кади мо связ кадагем ҳаму додар абзор бозиёра сиёмка када ба ма равон карданиай ва ма ура шумо да нишон метиҳем. Ва дар комментария бародаро шахсан бинависен оиди ҳами шумо чӣ фикр дорем бозиҳое ки ҳозиразамонда бениҳоят тараққӣ кадагиай мисли GTA 5 ва дигар намуд бозиҳо. Пагоҳ насиб када гуфт сиёмка мекунам, бозима запис мекунам, роид мекунам, як абзор мекунем ва ма имрӯз хостам амура реклама кунам ки шумо бидонед. Дар комментария бинависед ҳами чиз мода шахсан дар курай ё ки не. Хуб, дар охир чӣ гуфтанем бародаро? Дар охир гуфтанем ки абзорои футбола интизор шавем. Ма ай ҳами ду блогере ки гуфтам шинос шидем, ай ҳамо бениҳоят бисёр чиза фаҳмидам, бисёр чира мара фаҳмондам. Барои чӣ ма видеоро удалит кардам? Барои он ки бозии Севилия Манчестер Юнайтед ама абзор кардам, кадоме ҳама қадавдавка дар канал мақсад жалоб партофт, видеора заблокировать кардан. Ма ҳамаи аму роликора удалит кардам, мақсад гуфтам ай нол, ай тоза сар мекунам. Вай нами блогеро да буромадам, гуфтам бародаро ман хе шахсан видеора гирифтам, ай нол мехом тоза сар кунам ки ягон кас жалоб роӣ накуна. Не ки ӯ худшон гуфтан охи бародар видеои моай чӣ хет туда жалоб роӣ мекунам. Гап да ай ки бо гуфтесам кадоме да таво ҳаракат кардестай ҳама хе кофтестай ки ҳами канали мора маҳкам кунам. Бениҳоят душману инами бахилию инами намедонам ки ами кора кардеса. Не шахсан медонам. Не ки барои чӣ ам хали корора мекунанд ма ҳайронам. Хай охи братан намехоҳанд ки ту пеш равӣ. Хай аки 100% ай мо ки ами ай душанбе ба ами интернети самбақамон ҳамақа подписчик ҷамъ кардем, ҳамақа пеш бурдестем. Не ки оста ма 100% боварӣ дорам, вале як темои мешан ки хеле даҳан ранги чӣ бори карсон бори хе ҳуй меша. ба меги братан 100% ай. Хуб, навигариёра бародаро интизор шавен, подписатся кунед, лайк монед. Кадоме ки нав мара тамошо кардесай боварӣ дорам, вале дар оянда буд дига навигариё мешан, шумо қоил мешен. Хуб, ба ҳамин ма видеои рӯзара ҷамъбаст карданем. Саломат бошед то видеои ояндара.